21 сентябр бо супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади дастгирии иҷтимоию иқтисодии сокинони як қатор шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ки аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарар дидаанд ва аъзои оилаҳои қурбониён аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе корвони пурбори мошинҳо бо кӯмакҳои моддии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба вилояти Суғд равон карда шуд. кӯмаки навбатӣ ба шаҳрдӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз маводи хӯрока, судишворӣ ва масолиҳи сохтмонӣ иборат аст. муҳоҷирони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро доред ва намедонед ки бо кӣ раведу ба роҳат ва ба боварӣ равед, пас акай Абдукарим дар хизмати ҳамаи муҳоҷироай. акай Абдукарим ки одами пешинай, бисёр таҷрибаи хуб дорад барои документ, барои бурдан. мо иншоалло аввал охир худо кафолат медиҳем. аз Москва ва аз Московский област гирифта шуморо ба сарҳади Қазоқистон бурда иншоалло мерасонад. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, ҳатман занг занед, ҷотона бигирен ва дар хизмати шумоай, шуморо соҳу саломат бурда меорад. кӯмаки зикршуда асосан оилаҳои сокинони ҷамоатҳои Чоркӯҳ, Лакон, Чилгазӣ, Кулкан, Зумрад, Сурх, ворухи шаҳри Исфара ва ҷамоатҳои Овчи Қалъача ва Хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро фаро гирифта нишонаи ғамхории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба мардуми аз низоъҳои назди сарҳадӣ зарардида, оилаҳои сарбозони шаҳид ва аҳолии осоиштаи қурбоншуда мебошад. бояд гуфт ки рӯзҳои наздик аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз чунин кӯмакҳои моддӣ ба оилаҳои зарардида ҷудо карда мешавад. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.